дар ҳамин театр низом нурҷонов санъатшиноси машҳури тоҷик агар зинда мебуд 100-сола мешуд. дӯстону шогирдон ва наздикони ин пажӯҳишгари фақиди тоҷик дар донишкадаи санъати тоҷикистон бо баргузории маҳфиле шахсияти ба гуфтаашон ашрофзодаи санъатшиносро гиромӣ доштанд. استاد نورجانов خیلی اشرافزاده فرهنگ یعنی یک ایتالان بودن برای همه ما هرچند که قبول نداشتن مثلا نمایشی ما همه وقت حرمت و احترام خیلی زیاد و افسوس که نیستن. саъдулло раҳимов фарҳангшиноси тоҷик мегӯяд ки бархе аз назарияҳои низом нурҷонов ба мақомоти вақти шӯравӣ хуш намеомад ва дар ин замина миёни ин донишманд ва зимомдорон бархӯрдҳое сурат мегирифт. маъқул намешуд гапҳои рости он кас. мегуфтанд тафт шавед аз театр. ба он кас гуфтанд ки ман мерум, лекин шумо беистеъдод. низом нурҷонов соли 1923 дар шаҳри бухоро дида ба олам кушод ва 18 марти соли 2017 дар синни 94 солагӣ дар Душанбе фавтид.